Салом алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Айсамар Амада салом ва ма UGP Ҷавлон. Видеои гузашта чӣ хеле ки тамошо карда буден аму дударе ки дар куфтукови модаршай. Имрӯз як-ду хабари нав бо ёфтагиай мехом гапа зиёд накарда аввало аму видео навори дудара биен тамошо мекунем, пас бо дар охир суҳбат мекунем. Ассалому алейкум подписчикои UGP Ҷавлон. Ако, апо, хоҳаро, бародаро. Ай ҳаматон миннатдорӣ баён менамоям. Ҳаматон да ҳазор раҳмат ки дастгирӣ кардестен. Мара да тай комментҳо мехонам. Дилсӯзӣ кардестен, видеоро да ҳар кас поделиться кардестен ва гуфтестен ки ҳам бародари дастгирӣ кунед. Ҳазор раҳмати калон ай ҳаматон бародаро. Ман иҷа да кофтам яду маълумотномаи дига ёфтам дар бораи макати модарам, падарам. Да Оренбургская область, город Орск, Домбаровский район да будагем, деревня Красночубан. Оренбургская область, город Орск, Домбаровский район, деревня Красночубан. Амхали ҷода будагим. Вақтишда анама да садик хондагим, да ёдум нест чанд сол хондагим. Ба фикри 2 сол ё 3 сол хондагим. Ана садики просвещения. Номи садик просвещения бдай. Дар бораи момам яду маълумотнома ёфтам. Никиченко Светлана Георгиевна бдай. Ном насабаш Никиченко Светлана Георгиевна. Сол таваллудша намедонам чанд анаким. Ҳамақаша фаҳмидам ҳузирашда. Дар бораи хоҳараш чанд хоҳар дошта, Регина ном дошта и вообще-то даже отчестваш кати фамилияш намедонам чие. Ҳамахали кофтесам мози маълумотномаша. А ҳар кас пресида чӣ хела дабан чанди сол гузаштаги уже намедонам бисёриё. Вала тай комментҳо дидам, як кас гуфта сурат, ана бародаро рости гап ман суратша кофтам, вес ами фишлоғмона бигем кофтам наёфтам, як дона сурат ёфтам, ин ами суратай майда буридагия ҳамирам. Хушрӯ дида намешавад, да акай Ҷавлон рӯиш мекунам, ай пеш ба телефони хушрӯ сурат гирифта, ин ами одам модарме. Агар да камера хушрӯ бутава бо акай Ҷавлон чӣ мекунад, хай да ҳуҷо мемонад. Акай Ҷавлон хоҳиш мекунам ами видеоро бигира да каналаш партояшда биким, ай ҳаматон миннатдорӣ баён намудестам бародаро. Раҳмати калон дастгирӣ кардестен мара. Иншаллоҳ ки бо мора дастгирӣ мекунем рӯзе шаба. Хоб бародари азиз, видеоро калтаг мекунем, что биким мегавайтам кама акай Ҷавлон дар рои кадам метонам, наметонам, моли дер мегзара, мумкин успед накунам барои ами. Хай бародари агон маълумотномаи дига агар ёфшид, бо дар алоқаем, ҳамун номеро дай. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ кардестен. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Соқ саломат бар ватан барбигардем. Хуб, чӣ хеле тамошо карден, дудар бениҳоят миннатдорӣ худша баён кардестай ва бениҳоят хурсандае ки шумоам ҳамроҳи ҳаму дудар мақсад дар ами куфтуковин переживат кардестен, видеонавора поделиться кардестен ва иншаллоҳ ҳамаш хуб мешава. Хуб, дудар муроҷиат кардагие ки сурати модарша мақсад хушрӯ ма шумо да бояд нишон диҳам. Лек ай ҷиҳати качества гирем, хушрӯ мақсад соз качествена нишон дода намешава. Барои он ки хитон фикр кунен ин сурат бениҳоят кӯҳна, ам даврои пеш гирифтагиан ва ира чанд қай ки расширят кунӣ ҳамуқа качестваш паст чидан мегира. Ай ҳама хоҳиш илтимос кадом нафаре ҳами сурата дида мақсад шинохт ё ин ки медона ё ягон хабар ақалам ёфта боша, дар комментария бинависен ва ам номерои дудар мақсад ҳаст, зангш занен, аҳволпурсӣ кунен ва илтимос ҳами видеонавора паҳн кунен, биён ҳама каса дар мушкили ҳами дудар медроему ва дар куфтукови ҳами дудар саъ мехидмона мегузорему ва иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешад. Чӣ хеле ки гуфтем ва боварӣ дорем ки модари ҳами дудар агар зинда бошанд, иншааллоҳ ёфт мешанд. Ва як бародари дигаам савет дод, гуфт агар ба программаи ишӯ тиба, мақсадам хали программа аста, бениҳоят 10 сол 15 сол одамои гумкардагира меёванд, метиҳанд. ва видеои навбатӣ ҳаракат мекунем ки муроҷиат ба ҳами программаи ишӯ тиба видеосабт кунем, дар канал гузорем ва дальнейши бо мебинем чӣ гапа хабар мешава. Ва гапа дуру дароз намекунем, видеоро ҷамъбаст мекунем. Боқимонда дар паноҳи Аллоҳ бошем, сеҳат сарбаланд бошем. Мо дар ҳами Самараем, дар хизматем. Оиди госпрограмма переселения, РВП, гражданство, чӣ саволое боша, марҳамат, мо тайёрем. То видеонавораи ояндара дар канали UGP Ҷавлон. Худона эҳтиёт кунед.